салом дӯстон, чӣ тавре баъди анҷоми бозии миёни Урдун ва Ироқ маълум шуд дар баробари мо дар чорякфинал на ироқиёни сарсахт, балки Урдуни қавиирода рост мешавад. Яъне рӯзи 2 феврал соати 16:30 ба вақти душанбе дар даври якчорниҳоии ҷоми Осиё 2023 дар Қатар тими миллии кишвар бо дастаи Урдун ворди майдони набард мешавад. То куҷо мо аз ироқиён тарс доштему урдуниҳо бароямон ҳарифи сабуктаранд. Кӯшиш мекунем бо чанд ҷумлаҳои мухтасар бароятон фаҳмонем. Шумо лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо дарҳол сар мекунем. Дӯстон, Лигаи Англия баъди паузаи кӯтоҳ бармегардад ва дарҳол тоб рақобат байни Ливерпул ва Челси моро интизор аст. Баъди оне ки клуб қарори рафтан аз дастаи Мерсайдиро баровард, шогирдони ӯ бояд кӯшиш намоянд ки қаҳрамони Англия шаванд. Оё шогирдони Почетино метавонанд аз лидери чемпионат хол ба даст оранд? Тамошои рақобатро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. муқобили Урдун мо таҷрибаи бозиро дорем ва бори охирин 16 ноябри соли гузашта дар душанбе ба ҳам омадем. Умуман то ба имрӯз мунтахабҳои Тоҷикистону Урдун сар аз соли 2015 бо ҳам 5 маротиба дар 2 бозии дӯстона ва 3 бозии расмӣ рӯбаро шуданд. Дар 3 бозӣ аз ин Урдун ғолиб омада, дар як дидор Тоҷикистон ва як дидори дигар, чӣ тавре гуфтем, охирин дидор дар шаҳри Душанбе бо ҳисоби мусовии 1-1 ба анҷом расид. Аз миёни он бозингароне ки соли 2015 дар вохӯрӣ бо Урдун иштирок доштанд, дар сафи тими мо танҳо Ахтам Назаров қарор дорад. Ин маънои онро дорад ки дар ҳар дуи тарафи сангар дигаргуниҳои куллие ба чашм мерасанд. Ҷавонишавии ҳайат бо гузашти замон ба тим таъсири худро расонд. Бозиҳои пешинро бо шароити замони худаш як тараф мемонему андаке дарозтар ба 2 бозии охирин диққат мекунем. Соли 2021 дастҳо 2 бозии дӯстона доир карданд ки дар бозии аввал Урдун бо ҳисоби 2-0 ва дар бозии дуюм тими Тоҷикистон бо ҳисоби 1-0 ғолиб омадааст. Вале аз як ҷониб ба натиҷаи бозиҳои дӯстона бо ҳар баҳона он қадар ҷиддӣ назар карда намешавад. Вале рақобати охирин сирф расмӣ буд ва он ҳам дар доираи марҳилаи дуюми интихобӣ барои рохат ба қаҳрамонии ҷавонии футбол 2026. Рақобате ки муҳим будани он барои мо ҳатто аз қуллаҳои сомонӣ аён буду, арабҳои урдунӣ низ баҳри пирӯзӣ сахт камар баста буданд. Чун бевосита шоҳиди ин дидор дар майдон будам, бо боварии комил гуфта метавонам ки тими мо тавони мубориза бо Урдунро баҳри пирӯзӣ дорад. Дар ҳамон бозӣ мо дар дақиқаҳои илова кардашуда натавонистем ки дарвозаи худро баста нигоҳ дорем ва натиҷаи мусбатро ба даст орем. Агар он голи урдуниҳо дар нафасҳои охирин зада намешуд, ин тим хапудам хомӯшона бо дасти холӣ ва бидуни ягон хол аз Душанбе мерафт. Вале як чиз дигарро дар хотир бояд дошт ки дастаи Урдун то охирин фурсатҳои бозӣ бе аз даст додани боварӣ ба худ дар мубориза аст. Пирӯзӣ бар тими қавии Ироқ дар дақиқаҳои иловагиам худ далели ин гуфтаҳост. Дар бозии даври 8-1 нахуст урдуниҳо дар ҳоли бохт бо ҳисоби 2-1 буданд, вале бо муборизаву талошот тавонистанд дар тӯли дақиқаҳои иловагӣ 2 маротиба хатти дарвозаи Ироқро рахт накунаду ҳисоби дидорро 2-3 бар нафи худ намоянд. аз ҷониби дигар метавон гуфт ки дар бохти Ироқи қавиирода беақлии беҳтарин нишонзани ин мусобиқа Айман Ҳусейн сабаб шуд. Зеро то корти сурх гирифтани ин марди аз ҳама шурбахт дар рӯи дунё кори дастаи ироқӣ соз буд. Вале амали Айман боис шуд ки сардовари эронӣ ӯро аз майдон биронад ва ба як гуфте ба Тоҷикистон ёрие расонад. Зеро тасаввур кунед, агар Ироқ бо ин голзани чарсу чалоқаш муқобили тими мо қарор мегирифт, албатта ки боварӣ ба идомаи афсонаи ширин камтар мешуд. Вале мураббии тими мо ки тез-тез айнакашро мешиканад, худаш чӣ тилисме дорад ки бигузор онро шикаста натавонанд. Ин мутахассис чун арвақта хушбин аст ва мегӯяд мо мехоҳем эҷоди орзуҳои навро идома диҳем. Ӯ чун пештара дар таърифкунии бозингарони хеш тактика иваз накарда бо як лаҳни ширине аз беҳтарин будани Рустам Ятимов дар алоҳидагӣ ишора кард. Бозам боварии шогирд дар роҳи гирифтани рохати даври нимниҳоӣ ва идомаи таърихсозӣ бузург асту бо доштани Рустами дастони дарозабон албатта ки орзуҳо ширинтар мешаванд. Вале бар замми ин аз зиракию иқтидори ҳарифон аз соҳили баҳри мурдаам набояд фаромӯш кард. Чӣ тавре гуфтем, ин тим то нафасҳои охирин ва ҷонбароӣ дар майдон шер аст. Яъне ин маънои онро дорад ки мо бояд то фурсатҳои охири бозӣ дар мубориза эҳтиёткор бошем. Дар иловаи сухан бояд ишора кард ки бозингарони тими миллии мо бо рӯҳияи баланд ва бо бозии
бо суръати дастаҷамъӣ дар ҳар рақобат ташнаи пирӯзӣ ҳастанд. Мо ҳаводорони тими миллӣ умед дорем, ки шербачаҳои мо бо нишон додани як бозии хубу диданӣ ва муборизаи дастаҷамъона дар ин дидор низ ғолиб омада ба даври нимниҳоии ҷоми Осиё роҳ пайдо мекунад. Агар атрофи тарафҳои фоидаи пулии ин рақобат ва арзиши рохат ба ниманиҳоӣ сухан кунем, бояд гуфт, ки иштирокдорони даври ниманиҳоӣ соҳиби $1 миллион мегарданд. ғолиби ҷоми мусобиқот бошад $5 миллион дохили ҳавопаймо мекунад. Тиме ки дар финал аст бо гирифтани $3 миллион қаноат хоҳад кард. чӣ тавре гуфтем, дастҳое ки ба даври ниманиҳоӣ роҳ меёбанд аллакай соҳиби $1 миллион мебошанд. хулосаи гап ин ки заҳматҳои зиёд дар роҳи пирӯзӣ на танҳо шӯҳратмандиву ифтихор дорад, балки худи футболбозони моро соҳиби ному нон мекунад. дар охир танҳо бо як шиёри бузургу самимӣ садо мекунем: бо умеди пирӯзии тими миллӣ муваффақият ба кулли бозингарони Тоҷикистон.